дар вилояти Суғ ба хотири ёди гиромидошти хотираи устод Маҳмудҷон Дадобоев конфронси илмӣ доир гардид. Конфронс таҳти унвони журналисти навовар ва инсони соҳибназар ба муносибати 55-солагии журналисти номвари тоҷик Шодравон Маҳмудҷон Дадобоев баргузор гардид. Ташаббускорони ин чорабинӣ мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят, ширкати телевизион ва радиои Симои Мустақили якум буд. Дар он устодону пайвандон ва ҳам шогирдони Шодравон иштирок намуданд. Адабиётшинос ва журналист Саид Умрон Саидов конфронсро ифтитоҳ намуда таъкид кард ки саҳми Шодравон Маҳмудҷон Дадобоев дар пешбурди журналистикаи электронӣ ва чопӣ назаррас аст ва месазад ки кору пайкори Маҳмудҷон Дадобоев имрӯз ёд кунем. Бо як меҳр, бо як муҳаббат, бо як самимият, бо дили пур аз хотираҳои рӯшану сабз омад. ман вақте ки ба чеҳраи ин азизон нигоҳ мекунам, ҳамаи шуморо мебинам ки ҳамаи онҳое ки инҷо ҳастанд воқеан муҳиббон, дӯстони Маҳмудҷон Дадобоев доранд. намоянда аз мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд дар конфронс иштирок намуда аз хизматҳои устод ёдовар шуд. устоди арҷманди мо дар ташаккул рушди соҳаи рӯзноманигорӣ беназир аст. мас Маҳмудҷон Дадобоев дар ташаккули чӣ расонаи электронӣ, чӣ чопӣ дар вилоят, дар ҷумҳурӣ нақши бориз ва созанда гузоштаанд. дар конфронси мазкур ректори муассисаи давлатии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров, профессор Усмонзода Аюб Ислом иштирок намуда аз саҳми устод Маҳмудҷон Дадобоев дар рушди кафедраи журналистика ва назарияи тарҷума гуфт. қайд карда шуд ки Маҳмудҷон Дадобоев зимни бурдани фаъолияти омӯзгорӣ садҳо шогирдонро ҳамчун журналисти соҳибқалам тарбия ва ба камол расондааст. мусаллам аст ки телевизионҳои маҳаллӣ зодаи замони иstiqlol محض فعالیت امکانیت داد که مردم از ارزش‌های معنوی خود بهره‌ور شوند و در برابر این از روندهای موضوع تکنولوژی در روزگار قبل‌گذرشان آگاهی پیدا نمایند. Маҳмудҷон Дадобоев ба ҷуз аз адо намудани рисолати касбии худ, инчунин чун журналист барномаҳои ахлоқиву таҳлилиро эҷод намуда тариқи шабакаҳои телевизионӣ ба роҳ мондаанд. در همه این جبهه‌ای حیاتان کس و دیگران نمانده بودند. افسوس که بر وقت رفتن روحشان شاد است. از امروزه جمع روحشان شاد است. باید تاکید نمود که Маҳмудҷон Дадобоев аввалин директори телевизиони навтаъсиси Симои Мустақили якум буд ва дар тарбияи журналистони телевизионӣ саҳми бузург гузоштанд. Айёми раиси риёсат доктор илмии иқтисодӣ профессор اسرار جانشورانف رو به همه شما میرسانم. Маҳмудҷон Дадобоев بسیار هم انسان کامل و نجیب بودند. در آن کار من بسیار خصلت‌های خوب انسانی رو می‌دیدم. هنگام صحبت کیفیت می‌بردم و صحبتمان همه وقت صمیمی و گرم و احترام‌آمیز بود. برای بنیاد نمودن تلویزیون خصوصی آن کس خیلی خوب می‌دانستم که در پایه 10 قاعده اساسی بنیاد می‌گیرد. این اول ایده، تحقیقات به اصطلاح روسی نیشه، یعنی کمانده و همچنین یعنی تیم مکمل، مبلغ‌گذاری، برندی آن شرکت، نقشه تجارت و استحصال کانتنت خودی، مارکتینگ و معرفی آن و از همه مهمش اراده قوی. شادروان Маҳмудҷон Дадобоев همه این دانش‌ها را دارا بودند و صاحب کسب بودند. از همه مهمش در کسبیت خود مسئولیت شناس و بی‌حد اراده قوی داشتند. در بنیاد جامعه شهروندی سهمی بی‌نظیر داشتند. журналистони бо таҷрибаи имрӯзи Симои Мустақили якум аввалин шогирди устод Маҳмудҷон Дадобоев мебошанд. ман дар хотир дорам, моро мегуфтанд ҳамарӯза ки он чи ки вақте шумо вақти мусоҳиба дар барномаи иттилоотӣ бо мардум ҳамсӯҳбат мешавед, ҳатман шумо паёму дархосту хоҳишу пешниҳоду эродҳои бинандаро ҳатман ба мо расонед. ба хотири чӣ? ба хотири он ки мо бояд набзи шӯъбаи рекламро бо шӯъбаи иттилоотӣ бояд گوییم یک باشد و همیشگی همین در یک نبض تپیدن آموختن اودیتوری است. یعنی ما اگر اودیتوری رو خوب آموزیم پس ما میتوانیم که یک کانتنتی شایسته رو تهیه کرده باشیم.
конфронси мазкур аз рӯи се бахш доир карда шуд. нахуст бахши расмӣ буд ки роҳбарону намояндагони мақомот аз хизматҳои шодравон хотиррасон карданд. сипас бахши дуюми конфронс идома кард. он илмӣ буд. барои муаллими хуб шудан ба назари ман се омил, се чиз бениҳоят муҳим аст. якум дониши густарда, дуввум муҳаббат ба шогирдон ва севум риояи интизоми қатъӣ. ан ҳамин се омил, се сифатро маҳмудҷон дар вуҷуди худашон парварида буданд. дар ин бахш мавзӯъҳои омӯзгор, журналист ва ходими ҷамъиятӣ, журналисти соҳибибтикор ва навовар дар ҷодии телевизион ва фаъолияти тренерӣ, коршиносӣ ва ҷамъиятии Маҳмудҷон Додобоев баррасӣ карда шуд. ҳамчун зиёии классикии Холланд як феномени аҷиб доштанд, чунки дар бораи он чизҳое ки ё суҳбатҳое ки ё мавзӯъҳое ки дар сари он кас чарх мезад, бисёр чизҳои ғайристандартӣ ва барои муҳити хужан бисёр нав буд ва ҳатто ба он чизҳое бовар мекарданд ки дар бо гузашти замон, бо гузашти вақт онҳо то ҳанӯз хусусияти мубрамии худро ҳифз карданд. ҳар маърӯза ёддошту хотира аз ёду пайкори шодравон Маҳмудҷон Додобоев буд. он бештар ҷанбаҳои илмиву тарбиявӣ дошт, зеро Маҳмудҷон Додобоев ба ҷуз аз соҳибкасбу соҳибмактаб будан инсони заминиву хоксор буданд. шахсияте буданд ки дар рушди журналистикаи телевизионҳои маҳаллӣ дар кишвар хизмати шоиста карданд. яъне Маҳмудҷон Додобоев яке аз нафарое ҳастанд ки буданд ки қобилияти хуби ташкилотчӣ доштанд ва тамоми рӯзноманигорон ва ҳам наворбардорон, кормандони техникиро тавонистанд ки дар як муҳит гирди ҳам муттаҳид кунанд, ҳам дар телевизиони ҷаҳоноро, ҳам дар телевизиони ҳафтум ва дар симои мустақили якум. дар чорабинии он рӯза пайвандони шодравон Маҳмудҷон Додобоев иштирок доштанд. мавсуф дар оилаи падару модар баробари додари хурдӣ будан мақоми эҳтиромӣ дошт. мактаб рафт аст ки мехонд гирифтем китоб хусусан амин газетаҳои ҷудо бисёр мехонд. хислаташ ҷудо вай буд, ҳеҷ як ваяш конфликтни ё вай набуд. ҳама ки ботам ки вазбин буд, ҳама ки вай мекард моҳаллаваям бачаҳо ами ҳамсинфошам ами ҳамаш намозгар ва баъди дарсо омда пеши ин бо омда гӯед айн яхел маслиҳатҳо мепурсиду, дарсҳо мепурсиду. мо худомоям калон будиму мӯли маслиҳатҳои омда Маҳмудҷон ки маслиҳат мекардим де росте гап. бахши охирони конфронси журналисти номвар ва инсони соҳибназар ин дар ёду дилҳо буд. дар ин бахш бештари шогирдон аз шодравон Маҳмудҷон Додобоев ба некӣ ёд карданд. баъд аз вафо турбати мо аз замин маҷӯй, дар синаҳои мардуми ориф мазори мо ва ин мардуми орифе ки имрӯз инқадар хотираҳои худро бо як меҳрномаҳои худро ҳатто имрӯз баён карданд, ба ҳар яки шумоён сипос мегӯям ва албатта одамигарӣ, қадршиносӣ, меҳрубонӣ, хушзабонӣ, хоксорӣ, дилёбӣ, ширин суханиро ман аз Маҳмудҷон Додобоев омӯхтам. шодравон Маҳмудҷон Додобоев агар зинда мебуд имсол ба синни 55 мерасид. мавсуф агарчи умри кӯтоҳе дид, аммо дар пешбурди воситаҳои ахбори omma замони истиқлоли кишвар нақши муҳим мегузошт. имрӯз кору пайкораш, шогирдонаш номи ӯро дар ин самт пост дошта идома медиҳанд. гузориши Мафтун Шукур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.